салом дӯстони гиромӣ, аз ҷадидтарин хабарҳои рӯз шурӯъ мекунем. ҳамлагари дастаи мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо ба клуби футболи Ан-Насри Арабистони Саудӣ хоҳад гузашт. Дар ин бора Марса хабар медиҳад. Ба иттилои манбаъ, созишнома дар марҳалаи имзогузорӣ қарор дорад. Бозигари португалӣ бо ин даста ба муддати 2.5 сол шартнома хоҳад баст. маоши ӯ дар як сол 200 миллион евроро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин созишнома монеаҳои ҳуқуқӣ вуҷуд надоранд. ҳеҷ яке аз дастаҳои Аврупо мисли шартҳои пешниҳодкардаи бошгоҳи Арабистони Саудӣ барои Криштиану муфид нестанд. дар ин баробар клубҳои амрикоӣ MLS низ мехоҳанд Криштиану Роналдо ба MLS пайвандад. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать. дирӯз бозиҳои даври сеюми гурӯҳӣ дар гурӯҳҳои А ва Б чемпионати ҷаҳон оид ба футбол баргузор гардиданд. дар гурӯҳи Б дастаи мунтахаби Эрон натавонист ҳарифи сарсахти худ Амрикоро мағлуб намуда ба бозиҳои ҳаштягниҳоӣ рохат гирад. амрикоиҳо бо ягона голи задаи Кристиан Пулишич дар дақиқаи 38 ба пирӯзӣ ноил шуданд ва муборизаро барои ҷоми ҷаҳон идома медиҳанд. дар ин росто маҳзунии мухлисони Эрон ва ашки ғамолудашон ба чашми дурбинҳо расид. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Англия бар Уелс бо нишондоди 3-0 зафар ёфт. Маркус Рашфорд дар дақиқаи 50 ҳисобро кушод. баъди 2 дақиқа Фил Фоден ҳисобро 2-0 намуду бори дигар Маркус Решфорд дар дақиқаи 68 голи дуввумашро ба ҳадаф расонид. ба ҳамин тартиб Англия бо 7 имтиёз садрнишини гурӯҳи Б гардид. дар аз Барселона тӯби дуюмро ба ҳадаф расониданд. дар ин гурӯҳ Сенегал бар Эквадор бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард. Исмсар аз зарбаи пеналти дар дақиқаи 44 ҳисобро боз намуд. Исак Кайседо баъдан натиҷаи баробариро бар ҷой гузошт. ҳамлагари мумтози дастаи Челси, Англия ва мунтахаби Сенегал Кулибалӣ голи пирӯзиро вориди тӯри дарвоза гардонид. аз ин гурӯҳ Нидерландия ва Сенегал ба бозиҳои ҳаштягниҳоӣ роҳ ёфтанд. имрӯз дар ҷоми ҷаҳон намояндаи футболи Осиё дастаи мунтахаби Австралия бо Дания қува месанҷад. барои осиёиҳо натиҷаи мусовӣ басанда аст, аммо Данияро зарур меояд ки барои рохат ба бозиҳои ҳазфӣ ба ғалаба ноил шавад. ин бозиҳо дар гурӯҳи Д сурат мегиранд. Австралия дар даври дуввум бар Тунис бо натиҷаи 1-0 ғалаба карда аз дастаи Фаронса бо нишоноди 4-1 шикаст хӯрд. Дания бошад бо Тунис 0-0 бозида аз Фаронса 2-1 мағлуб гардид. дар ин гурӯҳ Фаронса ки аллакай ба бозиҳои ҳаштягниҳоӣ рохат гирифтааст бо Тунис қува месанҷад. аз рӯи хабарҳо яке аз беҳтарин бозигарони Фаронса Килиан Мбаппе наметавонад дар бозии охири гурӯҳӣ ширкат варзад. ӯ ҳангоми тамринҳо аз пояш осеб дидааст. дар гурӯҳи С дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ имкон дорад ки муборизаро барои ҷоми ҷаҳон идома диҳад. Саудиҳо Аргентинаро бо ҳисоби 2-1 шикаст дода аз Полша бо нишондоди 2-0 талхии бохтро чашиданд. вохӯрии ин даста бо Мексика тақдирсоз хоҳад буд. дар сурати ғалабаи Арабистони Саудӣ бар Мексика ва ғалабаи Аргентина бар Полша, Аргентина ба бозиҳои оянда хоҳад рафт. аммо Полша бо Левандовски ҳатман барои мусовӣ талош менамоянд. ин буд хабарҳое ки имрӯз мо мехостем ба самъи шумо расонем. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500.
Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать!